бинандаҳои гиромӣ. нашри муфассали барномаи иттилоотии ахборот бо хабарҳои дохил ва хориҷи кишвар мустақиман аз телевизиони Тоҷикистон манзури шумо мегардонад. имрӯз дар қасри миллат асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ пешвои миллат президенти ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон сарвазири ҷумҳурии Корея Ли Накёнро ки бо сафари расмӣ ба Тоҷикистон ташриф овардааст ба ҳузур пазируфтанд. дар мулоқот вазъ ва дурнамои муносибатҳои дуҷониба ва бисёрҷонибаи Тоҷикистону Корея дар соҳаҳои мавриди таваҷҷӯҳ баррасӣ шуд. таъкид гардид ки дар сиёсати хориҷии ҷумҳурии Тоҷикистон рушду тавсеяи муносибатҳои дуҷониба бо ҷумҳурии Корея мақоми шоиста дошта, ҷониби Тоҷикистон аз натиҷаҳои нахустин сафари расмии сарвазири ҷумҳурии Корея интизориҳои зиёд дорад. ҷонибҳо ба он назар буданд ки барои рушду тавсеяи муносибатҳои байнидавлатӣ заминаҳои созгори шаҳрномавии ҳуқуқӣ фароҳам оварда шуда, комиссияи байниҳукуматии ҷумҳурии Тоҷикистон ва ҷумҳурии Корея оид ба ҳамкориҳои тиҷоративу иқтисодӣ низ фаъолияти назаррас дорад. доир ба рушду тавсеяи бештари муносибатҳои дуҷониба ва бисёрҷонибаи Тоҷикистону Корея дар доираи муколамаи Осиёи Марказии ҷумҳурии Корея, агентии Корея оид ба ҳамкориҳои байналмилалӣ ва дигар ташкилоту созмонҳои минтақавию байналмилалӣ табодули афкори судманд анҷом дода ва таъкид гардид ки ҷониби Тоҷикистон ифтитоҳи намояндагии агентии Корея оид ба ҳамкориҳои байналмилалиро дар шаҳри Душанбе ҳамаҷониба дастгирӣ намуда барои ба роҳ мондани ҳамкорӣ бо фонди Корея оид ба қарзҳои имтиёзнок барои рушди соҳаҳои ояндадори иқтисодӣ ҳавасманд аст. зимни мулоқоти судманд доир ба ҷанбаҳои манфиатбори муносибатҳои байни парлумонии Тоҷикистону Корея, ҳамкориҳои сиёсӣ, тиҷоративу иқтисодӣ, саноат, гидроэнергетика, моливу бонкдорӣ ва бахши хусусӣ, сармоягузорӣ, кишоварзӣ, тандурустӣ, фармасевтика, илму маориф, фарҳанг, муҳоҷират, сайёҳӣ ва бунёди корхонаҳои муштараки истеҳсолӣ дар заминаи минтақаҳои озоди иқтисодии Тоҷикистон табодули афкор карда шуд. сарвари давлат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон баргузории форумҳои тиҷоратии Тоҷикистону Корея ва Тоҷикистон Корея Узбекистонро дар соли гузашта аз ҷумлаи тадбирҳои муҳим дар рушду густариши муносибатҳои байнидавлатӣ хусусан дар соҳаи тиҷорату иқтисод арзёбӣ намуда, изҳори боварӣ намуданд ки форуми навбатии тиҷоративу иқтисодии Тоҷикистону Корея тадбирҳои муштаракро дар ин самт таҳким мебахшад. дар мулоқот ҳамзамон масоили вобаста ба амнияту суботи минтақавию байналмилалӣ, вазъи кунунии Афғонистон, мубориза бо терроризму экстремизми байналмилалӣ, қочоқи маводи мухаддир ва ҷиноятҳои муташаккили фаромилӣ мавриди баррасӣ қарор дода шуд. тавре иттилоъ додем, сарвазири ҷумҳурии Корея Ли Накён бо сафари расмӣ дар ҷумҳурии Тоҷикистон қарор дорад. имрӯз дар шаҳри Душанбе бо иштироки сарвазири ҷумҳурии Тоҷикистон Қоҳир Расулзода ва сарвазири ҷумҳурии Корея Ли Накён мулоқоту музокироти ҳайатҳои расмии ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон ва ҳукумати ҷумҳурии Корея баргузор гардид. Самандар Искандарзода гузориш медиҳад. кори мулоқоту музокироти ҳайатҳои расмии ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон ва ҳукумати ҷумҳурии Корея бо вохӯрии хосаи сарвазири ҷумҳурии Тоҷикистон Қоҳир Расулзода ва сарвазири ҷумҳурии Корея Ли Накён оғоз шуд. зимни баргузории мулоқоту музокирот ҳайатҳои расмии ин ду кишвари дӯст масъалаҳои муҳим ва дурнамои ҳамгироиро байни Тоҷикистону Корея мавриди муҳокима қарор доданд. изҳори боварӣ карда шуд ки нахустин сафари расмии сарвазири ҷумҳурии Корея Ли Накён ба ҷумҳурии Тоҷикистон ва чорабиниҳои вобаста ба он ба рушду тавсеяи муносибатҳои дуҷонибаи байниҳукуматӣ такони ҷиддӣ мебахшанд. зикр шуд ки дар доираи сиёсати муваффақонаи сарони ин ду кишвари дӯст гардиши молу маҳсулот дар соли 2018 нисбат ба соли 2017 1.7 маротиба зиёд гардид. дар 5 моҳи соли 2019 бошад ҳаҷми гардиши мол байни Тоҷикистону Корея $13 миллион ташкил медиҳад ки ин шаҳодати рӯз то рӯз рушд ёфтани ҳамгироӣ байни Тоҷикистону Корея мебошад. аз рӯзҳои аввали барқарор намудани робитаи дӯстӣ байни ин ду кишвар аз ҷумҳурии Корея ба соҳаи иқтисоди ҷумҳурии Тоҷикистон тариқи сармояи мустақим $54 миллион амрикоӣ ворид гардидааст. дар робита ба ҳамкориҳои тиҷоративу иқтисодӣ роҳҳои афзун намудани ҳаҷми гардиши молу маҳсулот байни Тоҷикистон ва Корея таъкид гардид ки новобаста аз афзоиши нишондиҳандаҳо ҳанӯз ҳам имкону захираҳои мавҷуда самаранок истифода намегарданд ва дар оянда боз ҳам фаъол гардонидани ниҳодҳои дахлдор зарур аст. сарвазири мамлакат Қоҳир Расулзода зимни баргузории мулоқоту музокироти ҳайатҳои расмии Тоҷикистону Корея зикр кард ки дар асоси сиёсати муваффақона ва созандаи асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ пешвои миллат
президенти ҷумҳурии тоҷикистон муҳтарам эмомалӣ раҳмон дар мамлакат 5 минтақаи озоди иқтисодӣ таъсис дода шудааст. ҷиҳати бунёди иншооти гуногуни истеҳсолӣ дар минтақаҳои мазкур ба соҳибкорону сармоягузорон як қатор афзалиятҳо дода шудааст. фароҳамсозии имконоти зарури аз ҷониби ҳукумати ҷумҳурии тоҷикистон аст ки дар қаламрави мамлакат бунёду сохтмони иншооти гуногуни истеҳсолӣ бо саҳми соҳибкорону сармоягузорони дохилию хориҷӣ ҷараён дорад. ҷонибҳо доир ба иҷрои нақшаи муштараки ҳамкорӣ оид ба афзун намудани ҳаҷми гардиши молу маҳсулот байни тоҷикистон ва Корея табодули афкор намуда таъкид доштанд ки имрӯзҳо дар баробари дигар маҳсулот метавон аз тоҷикистон ба Корея маҳсулоти гуногуни кишоварзӣ ки аз ҷиҳати экологӣ тоза ва дорои сифати баланд мебошад содирот кард. бо назардошти он ки сарчашмаи асосии ҳамкориҳои байни тоҷикистону Кореяро муносибатҳои иқтисодиву тиҷоратӣ ташкил медиҳад, дар мулоқоти мазкур бештар ба ин самт таваҷҷӯҳ зоҳир гардида имкониятҳои боз ҳам васеъ намудани чунин ҳамкориҳо дар мадди назар қарор дода шуд. дар ҳамин замина ҷонибҳо ҷиҳати вусъат бахшидани табодули молу маҳсулот ва ба роҳ мондани корхонаҳои муштараки истеҳсолӣ изҳори назар намуда ҳавасмандии худро ба тақвияти ҳамкориҳо дар бахшҳои энергетика ва маҷмӯи агросаноатӣ низ баён доштанд. ҳарду ҷониб аз сатҳу сифати ҳамкориҳо дар самтҳои муҳим изҳори қаноатмандӣ намуда омодагию ҳавасмандии худро барои рушду тавсеяи бештари ҳамкориҳо дар соҳаҳои иқтисодию иҷтимоӣ аз ҷумла сайёҳӣ, роҳу нақлиёт, фарҳанг, илм, маориф, обу экология ва дигар масъалаҳои доғи рӯз таъкид доштанд. мавриди зикр аст ки муносибатҳои дипломатӣ байни ҷумҳурии тоҷикистон ва ҷумҳурии Корея аз 28 апрели соли 1992 барқарор гардида то имрӯз дар доираи созмони милали муттаҳид ва дигар созмону ташкилотҳои минтақавию ҷаҳонӣ ташаббусҳои тоҷикистону Корея дар баррасӣ ва ҳалли мушкилоти доғи рӯз идома меёбанд. дар анҷоми мулоқоту музокироти байни ҳукуматии тоҷикистон ва Корея ду санади нави ҳамкорӣ, лоиҳаи созишнома оид ба расонидани кӯмаки бебозгашт байни ҳукумати ҷумҳурии тоҷикистон ва ҳукумати ҷумҳурии Корея ва лоиҳаи ёддошти тафоҳуми ҳамкорӣ байни сафорати ҷумҳурии Корея дар ҷумҳурии тоҷикистон ва китобхонаи миллии тоҷикистон оид ба таъсиси гӯшаи Корея ба имзо расонида шуд. сипас намоиши иқтидорҳои энергетикии мамлакат ва лоиҳаи сохтмони як қатор иншооти муҳими соҳа баргузор шуд. қайд гардид ки ҷумҳурии тоҷикистон дорои захираҳои бузурги гидроэнергетикӣ буда бо роҳи ҷалби сармоя ва сохтмони иншооти энергетикӣ метавонад дар таъмини сокинони минтақа бо нерӯи барқи аз ҷиҳати экологӣ тоза саҳм гузорад. оид ба натиҷаҳои нахустин сафари расмии сарвазири ҷумҳурии Корея ба ҷумҳурии Тоҷикистон, роҳбарони ҳайатҳои расмии Тоҷикистон ва Корея Қоҳир Расулзода ва Ли Нак Ён нишасти матбуотӣ баргузор намуданд. Уважаемые представители средств массовой информации, дамы и господа, хотел бы выразить благодарность господину Ли Нак Йону за содержательные и плодотворные переговоры, которые прошли в атмосфере дружбы и взаимопонимания. Хочу напомнить, что по приглашению таджикской стороны премьер-министр Республики Корея с 15 по 17 июля этого года совершает официальный визит в Республику Таджикистан. Это первый в истории наших двухсторонних отношений визит премьер-министра Республики Корея в нашу страну. В ходе нашей встречи мы рассмотрели основные вопросы состояния и перспектив таджикско-корейского сотрудничества, подтвердили свою готовность к дальнейшим шагам, направленным на углубление и расширение нашего взаимовыгодного сотрудничества в различных сферах. Мы также обменялись мнениями по международным и региональным вопросам, представляющим взаимный интерес. Мы придаем большое значение развитию сотрудничества с Республикой Корея и рассматриваем дружественную страну в качестве надежного партнера на международной арене. Мы выступаем за дальнейшее укрепление взаимных контактов на высшем и высоких уровнях, а также усиление межпарламентских связей, межведомственных обменов и консультаций. Экономическое взаимодействие является базовой сферой нашего партнерства, поэтому в ходе наших переговоров особое внимание было уделено вопросам торгово-экономического характера и инвестиционного сотрудничества. В этом контексте мы отметили значительную роль межправительственной комиссии по торгово-экономическому сотрудничеству как важного постоянно действующего механизма продвижения всего комплекса вопросов нашего экономического взаимодействия. И стоит отметить, что недавно в Сеуле прошло очередное
третье заседание Межправительственной торговой и экономической комиссии. Нами было отмечено значение своевременного выполнения решений, принимаемых в рамках Межправительственной комиссии. Товарооборот между нашими странами постепенно увеличивается, однако необходимо предпринять совместные меры по увеличению объемов внешней торговли на сбалансированной и взаимовыгодной основе путем расширения ее товарной структуры. Мы акцентировали внимание на налаживание совместных производств в обрабатывающей, в том числе легкой, пищевой и горнодобывающей промышленностях, а также в сфере транспорта. Большие возможности сотрудничества имеются и в энергетическом и агропромышленном комплексах экономики Таджикистана. Мы приветствуем проведение бизнес-форума в рамках официального визита премьер-министра Республики Корея в Таджикистан. По итогам данного бизнес-форума ожидается подписание пакета документов в важных направлениях таджикско-корейского взаимовыгодного сотрудничества. Уважаемые представители средств массовой информации, в ходе состоявшихся переговоров были обсуждены пути дальнейшего углубления двустороннего сотрудничества в культурно-гуманитарных сферах, в том числе по линии науки, образования, культуры и туризма. Связи в этих сферах имеют важное значение для дальнейшего сближения наших народов, укрепления дружбы и взаимопонимания между ними. В этой связи мы с удовлетворением отметили успешно проведенные в апреле-мае этого года Дни культуры Таджикистана в Сеуле и неделю Кореи в Душанбе. Мы высказались за активное и систематическое участие представителей научной и творческой интеллигенции двух стран в научных и культурных мероприятиях. Особо хотелось бы отметить плодотворное сотрудничество правительства Таджикистана с Корейским агентством по международному сотрудничеству «Койка» в рамках программ развития людских ресурсов, технического сотрудничества и передачи технологий. Хочу выразить признательность правительству Республики Корея и агентству «Койка» за оказанную грантовую помощь для реализации проекта электроснабжения в Рамитском ущелье. Там охватывает более 4000 населения, будет обеспечена электроэнергией, будет построена подстанция. Я хочу выразить слова благодарности за такую оказанную вам помощь. Мы признательны корейской стороне за ежегодное представление стипендий и учебных курсов в различных областях. У нас состоялся обстоятельный обмен мнениями по актуальным вопросам регионального и международного характера. Мы практически с господином премьер-министром Республики Корея обсудили все направления нашей двухстороннего сотрудничества. Я думаю, это будет практически во всех сферах. Есть огромный потенциал для наращивания этого сотрудничества, так как независимо от того, что у нас есть рост товарооборота, но она очень незначительная, и у нас есть все возможности и предпосылки для того, чтобы увеличить товарооборот во всех сферах, как я сказал, и в сферах энергетики, гидроэнергетики, в сельском хозяйстве, особенно в индустриализации, технологии. Мы знаем, что Республика Корея является одной из сильных промышленных стран, одна из передовых технологий в Корее. Есть большие вопросы, где совместно мы можем работать в области фармацевтики, косметологии, экспорта наших плодоовощной и фруктов, овощей. Во всех этих вопросах мы договорились о том, что будем усиливать работу межправительственной комиссии с тем, чтобы достичь этих результатов. Таджикистан и Республика Корея активно взаимодействуют на площадках ООН и других международных и региональных организаций, и мы готовы впредь укреплять многостороннее сотрудничество между нашими странами. Мы высоко ценим усилия Республики Корея по продвижению форума сотрудничества Кореи со странами Центральной Азии и открытию секретариата данного форума, который мы рассматриваем в качестве эффективного механизма для продвижения регионального сотрудничества и реализации совместных проектов. По итогам официального визита
премьер-министра Республики Корея в Республику Таджикистан было подписано несколько соглашений. В завершение хочу пожелать моему коллеге, премьер-министру Республики Корея, господину Ли Нак Йону, больших успехов и приятного пребывания в нашей стране. А теперь с большим удовольствием хочу предоставить слово премьер-министру Республики Корея, уважаемому господину Ли Нак Йону. Пожалуйста, господин премьер. Уважаемый премьер-министр Кохир Расулзода, уважаемые дамы и господа, выражаю слова искренней благодарности господину Кохиру Расулзода и народу Таджикистана за гостеприимство и теплый прием, оказанный для меня и нашей делегации. Для меня это первый визит в Республику Таджикистан в качестве премьер-министра Республики Корея после установления дипломатических отношений. Для меня это большая честь. Я очень рад, что Таджикистан мудро преодолел сложные времена благодаря руководству президента Республики Таджикистан, уважаемого Эмомали Рахмона, и добивается социально-экономического развития государства. В прошлом месяце успешно прошел саммит совещания по взаимодействию и мерам доверия в Азии, и в связи с этим мы высоко оцениваем вклад Таджикистана в обеспечение региональной безопасности и процветания региона в целом. После установления дипломатических отношений в 1992 году Республика Корея и Республика Таджикистан развивали отношения в различных сферах, в особенности после визита уважаемого президента Республики Таджикистан Эмомали Рахмона в 2015 году было открыто посольство Республики Таджикистан в Республике Корея. Налажен консультативный механизм Межправительственной комиссии по торгово-экономическому сотрудничеству. Соответственно, происходит большое плодотворное продвижение двусторонних отношений. Я и премьер-министр Республики Таджикистан Кохир Расулзода во время сегодняшней встречи обсудили вопросы развития двусторонних отношений. Мы уверены, что потенциал наших двусторонних отношений все еще не исчерпан, и мы договорились, что будем прилагать совместные усилия для того, чтобы реализовать весь имеющийся потенциал. Я и премьер-министр Таджикистана Кохир Расулзода договорились прилагать усилия для дальнейшего развития и расширения двусторонних отношений. Кроме того, мы выразили надежду, что усилия правительства Республики Таджикистан в улучшении инвестиционного климата принесут плоды и увеличится количество корейских компаний в Таджикистане. Мы с премьер-министром Таджикистана Кохиром Расулзода договорились об определении и реализации проектов, направленных на социально-экономическое развитие Таджикистана, в частности, проекта энергоснабжения сельского джамуата «Рамид». Проект направлен на обеспечение электроэнергией отдаленных селений. Мы с премьер-министром Таджикистана приветствовали подписание рамочного соглашения о предоставлении безвозмездной помощи, а также договорились о приложении совместных усилий для дальнейшего систематического расширения тех или иных проектов в деле сотрудничества в целях развития. Я и премьер-министр Кохир Расулзода для развития экономического сотрудничества между нашими странами обменялись мнениями о расширении взаимовыгодного сотрудничества в таких сферах, как здравоохранение, легкой и пищевой промышленности, воздушного сообщения и других сферах. Мы выразили уверенность в содействии переработки сырьевых минеральных ресурсов, имеющихся в Таджикистане, в том числе редких металлов. В свою очередь, я приложу усилия для того, чтобы корейские компании вели активную свою деятельность в этих направлениях. Я увидел в премьер-министре Таджикистана созидательные планы и цели. Мы выразили удовлетворение относительно соглашения о направлении волонтеров, надеясь, что больше волонтеров смогут осуществлять свою деятельность в Таджикистане, и для этого будет создана благоприятная основа. В ходе встречи переговоров была оценена успешная реализация совместных проектов по обмену студентами, включая проект приглашение на учебу и предоставление стипендий для студентов из Таджикистана. Мы приветствуем усилия двух стран по активизации корейского уголка в Национальной библиотеке Таджикистана и выражаем надежду, что посредством этого уголка продолжится ознакомление таджикского народа с корейской культурой.
Мы договорились поддерживать друг друга на мировой арене. Мы окажем содействие в достижении успеха в реализации планов Таджикистана. имрӯз дар доираи сафари расмӣ ба ҷумҳурии тоҷикистон сарвазири ҷумҳурии Корея Ли Накян ба майдони дӯстии шаҳри Душанбе ташриф оварда дар маҷмӯаи меъмории ваҳдати миллӣ ва эҳёи Тоҷикистон бо арзи эҳтиром ба таърихи пурғановати мардуми тоҷик ба пояи муҷассамаи асосгузори аввалин давлати тоҷикон шоҳ Исмоили Сомонӣ гулчанбар гузошт. дар ин маросим меҳмони олиқадро намояндагони ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон ва дигар шахсони расмӣ ҳамроҳӣ намуданд. имрӯз раиси шаҳри Душанбе муҳтарам Рустами Эмомалӣ дар қароргоҳи берун аз шаҳрии мақомоти иҷроияи ҳокимияти давлатии шаҳри Душанбе бо сарвазири ҷумҳурии Корея ҷаноби Ли Накён, ки бо сафари расмӣ дар кишвари мо меҳмон мебошад, мулоқот намуд. дар ҷараёни вохӯрӣ масъалаҳои марбут ба ҳамкориҳои дуҷониба байни мақомоти иҷроияи ҳокимияти давлатии шаҳри Душанбе ва ҳукумати Корея дар соҳаҳои гуногун мавриди музокирот қарор дода шуд. маҳаки асосии мулоқотро мавзуоти бароҳ мондани ҳамкориҳои пурмаҳсули дуҷониба ташкил дод. иштирокчиёни вохӯрӣ зимни баррасии масоили ҳамкорӣ таваҷҷӯҳи асосиро ба ташкили корхонаҳои муштараки барои ҳарду ҷониб муфид аз ҷумла дар соҳаҳои коркарди ашёи хом, технологияи ҳозиразамон, саноати сабук ва ғайра равона намуданд. бо мақсади таҳким ва тавсеяи ҳамкориҳои самарабахш миёни пойтахтҳои ду кишвар пешниҳод гардид, ки байни шаҳрҳои Душанбе ва Сеул муносибатҳои бародаршаҳрӣ ба роҳ монда шавад. дар ин робита тарафҳо тасмим гирифтанд, ки ояндаи наздик санади ба роҳ мондани муносибатҳои бародаршаҳрӣ ба имзо расонда шавад. вохӯрӣ ба таври созанда ва дар фазои ҳамдигарфаҳмии комил сурат гирифт. имрӯз сарвазири ҷумҳурии Корея Ли Накён дар доираи сафари расмӣ ба ҷумҳурии Тоҷикистон аз осорхонаи миллии Тоҷикистон дидан намуданд. тафсилоти бештар дар гузориши Зоиршоҳи Тағоймурод. ба сарвазири ҷумҳурии Корея Ли Накён ва ҳайати ҳамроҳонаш иттилоъ дода шуд, ки аз рӯи тарҳ дар харитаи релефии ҷумҳурии Тоҷикистон тамоми шаҳру ноҳияҳои мамлакат, ҷойҳои таърихӣ, кӯҳҳо, роҳу пул ва қуллаҳои баланди Тоҷикистон ҷой дода шудааст. аз рӯи маълумот осорхонаи миллии Тоҷикистон аз 22 толори намоишӣ иборат буда, дар онҳо беҳтарин шоҳкориҳои ниёгон, ки муаррификунандаи таъриху тамаддуни халқи тоҷик мебошанд, ба намоиш гузошта шудааст. барои муаррифии таърихи қадимаи миллати тоҷик ва бо мақсади сазовор ҷашн гирифтани 5500 солагии саразми бостонӣ дар ошонаи якуми осорхонаи миллии Тоҷикистон толори махсус бо пешниҳоди ёдгориҳои саразм ҷой карда шудааст. маврид ба таъкид аст, ки 12 сентябри соли 2020 5500 солагии саразми бостонӣ ҳамчун маркази ташаккули тамаддуни кишоварзӣ, ҳунармандӣ ва шаҳрсозии тоҷикон ҷашн гирифта мешавад. сарвазири ҷумҳурии Корея Ли Накён ва ҳайати ҳамроҳонаш бештар ба бозёфтҳои бостонӣ, деворанигораҳо, намунаи либоси занону мардон дар асрҳои гуногун, китобу дастхатҳои нодир, маъбади дайри будоӣ Аҷинатепа, меҳроби Искодар ва толори тӯҳфаҳои асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ пешвои миллат, президенти ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон мароқ зоҳир намуданд. меҳмонон тавассути толорҳои экспозитсионии осорхонаи миллии Тоҷикистон аз таърихи бой ва фарҳанги пурғановати халқи тоҷик бештар огоҳӣ пайдо намуданд. меҳмонони олиқадр зимни боздид аз толорҳои бошукӯҳи осорхонаи миллии Тоҷикистон ва огоҳӣ пайдо кардан аз таърихи қадимаи миллати тоҷик ба осорхона ҳамчун нигоҳдоранда ва муаррифкунандаи тамаддуни тоҷикон дар ҷаҳони имрӯза баҳои баланд доданд. сипас сарвазири ҷумҳурии Корея Ли Накён ҳамчун рамзи дӯстӣ дар китоби фахрии осорхонаи миллии Тоҷикистон соядаст гузоштанд. дар доираи сафари расмӣ ба ҷумҳурии Тоҷикистон ҳамчунин сарвазири ҷумҳурии Корея Ли Накён аз кохи Наврӯз боздид ба амал овард. ҳайати меҳмонро дар ин самт боздид намояндагони ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон ҳамроҳӣ намуданд. гузориши хабарнигорони мо. сарвазири ҷумҳурии Корея Ли Накён дар доираи сафари расмӣ ба ҷумҳурии Тоҷикистон аз осорхонаи миллӣ, кохи Наврӯз ва дигар мавзеъҳои тамошобоби Тоҷикистон дидан намуданд.
ҳайати меҳмонон пас аз нисфирӯзӣ ба кохи бо ҳашамати наврӯз ташриф оварда толорҳои барҳавову зебо ва бо санъати асили миллӣ ороифтаи ин кохи бошукӯҳро тамошо намуданд. маҷмӯаи кохи наврӯз дар маркази пойтахти тоҷикистон шаҳри душанбе ҷойгир буда, он бо усули меъмории миллӣ ки хоси ҳунари волои мардуми кӯҳанбунёди тоҷик мебошад сохта ба истифода дода шудааст. маҷмӯа аз 5 нишона иборат буда толорҳои он бо санъати волои гаҷкорӣ, оинабандӣ ва чӯбкории ҳунармандони тоҷик орой ёфтааст. меҳмонони олиқадр аз толорҳои маҷмӯа ки бо ҳунарҳои миллии тоҷикӣ бо усули замонавӣ сохта шуда аз қабили гаҷкорӣ, гулкорӣ аз шишаҳои ранга, сафҳои рангубор, чӯбкорӣ, сангтарошӣ истифода бурда шудааст тамошо карданд. зимни боздид аз кохи наврӯз диққати ҳайати меҳмононро утоқи махсусе ки баҳри пешравиҳои беназир дар ҳамкорӣ байни давлатҳои аъзои созмони ҳамкориҳои шанхай бахшида шуда дар девори он парчамҳои давлатҳои аъзоёни он ҳаккокӣ шудааст ба худ ҷалб намуд. дар тамошои кохи наврӯз линакён ба тарҳи бино ва ороиши он ба истифода аз нақшу нигори миллӣ ва ҳунару маҳорати баланди кандакории мардуми тоҷик баҳои баланд дод. лозим ба ёдоварист ки кохи наврӯз аз толорҳои бо ҳашамати дидор, аржанг, гулистон ва зарандуд иборат буда толори дидор аз гаҷкорӣ ва наққошӣ иборат мебошад. даромадгоҳи толор бо нақшу нигори кундал оро дода шуда дар деворҳои он гаҷкорӣ дар рӯи оина иҷро шуда нақшу нигори миллӣ акс ёфтааст. сафи он бо тарҳи зебо ва рангҳои гуногун наққошӣ гардиданд. толори аржанг аз 29 намуд сангҳои нимқиматбаҳои тоҷикистон сохта шудааст. дар девор аксҳо аз рӯи мусаввараҳои камолиддини беҳзод иҷро карда шудааст. деворҳои толор бо гаҷкорӣ дар оина ва шиша оро дода шуданд. бо ин шукӯҳу шаҳомати имрӯзҳо кохи наврӯз макони баргузории чорабиниҳои сатҳи ҷумҳуриявӣ, минтақавӣ ва ҷаҳонӣ гаштааст. сарвазири ҷумҳурии Корея Ли Нак Йон ҳангоми боздид аз кохи наврӯз ба санъати асил ва ҳунари баланди устоҳои тоҷик ҷиҳати бунёди чунин як макони бузурги фарҳангӣ баҳои баланд доданд. имрӯз дар доираи сафари расмии сарвазири ҷумҳурии Корея ба ҷумҳурии Тоҷикистон дар муассисаи давлатии Китобхонаи миллии Тоҷикистон форуми соҳибкорони Тоҷикистону Корея баргузор гардид. дар форуми соҳибкорону сармоягузорон намояндагони ширкату корхонаҳои соҳаҳои гуногуни фаъолияти хоҷагидории Тоҷикистону Корея, инчунин намояндагони вазорату идораҳо ва соҳибкорону сармоягузорони Корея низ иштирок намуданд. гузориши хабарнигорони мо дар ин хусус. форуми соҳибкорон бо сухани ифтитоҳӣ намояндагони ҳарду кишвар оғоз гардид. қайд гардид ки форуми имрӯза барои густариши ҳамкориҳои иқтисодӣ ва тиҷоратӣ байни ҳарду кишвар манфиатбахш буда бори дигар исбот менамояд ки ҷонибҳо ба пешбурди воқеии ҳамкориҳо дар соҳаҳои гуногуни иқтисодию тиҷоратӣ ва тақвият додани гардиши савдои байни якдигарӣ манфиатдор мебошанд. барои рушди муносибатҳои иқтисодӣ ва иҷтимоии ҳарду ҷониб захираҳои калон мавҷуд мебошад ки дар солҳои наздик зарурати инкишоф додани он ба миён омадааст ва тавофуқоти дар рафти ин форуми ҳосилшуда ба таъмини сатҳ ва мазмуну мундариҷаи нави ҳамкориҳои тиҷоратӣ такон хоҳад дод. қайд кардан ба маврид аст ки дар оғози форуми соҳибкорони Тоҷикистону Корея намоишгоҳи молу маҳсулоти истеҳсоли ватанӣ баргузор гардида соҳибкорон ва корхонаҳои ширкатҳои ватанӣ молу маҳсулоти худро ба намоиш гузоштанд. дар чорабини соҳибкорону сармоягузорон намояндагони ширкату корхонаҳои гуногуни Тоҷикистону Корея, инчунин намояндагони вазорату идораҳо ва соҳибкорону сармоягузорони ин ду кишвар иштирок намуданд. вохӯрии дуҷонибаи соҳибкорони Тоҷикистону Корея баргузор гардида масъалаҳои тиҷоратӣ ва ҳамкориҳои мавриди таваҷҷӯҳи байни намояндагони бахши хусусии ҷонибҳо матраҳ карда шуданд. давлати Корея яке аз пешрафтарин давлатҳо нисбати технологиё ҳаст. технологияи насли панҷум ё 5G-ро аввалин шуда ҷорӣ намуд. мо хостем ки ҳамин технологияам бояд монсунда. мо аллакай 2 моҳ шудааст ки иҷозатномаи технологияи насли 5 дорем. ин як бисёр технология пешрафт аст. ин як рӯз 2 рӯз намегирад. мо бояд қадамҳои аввала аслан сар кунем. мумкин то охирои сол амона бояд аллакай ба кор ҷорӣ кунем дар шаҳри Душанбе. иштирокчиёни форуми соҳибкорони Тоҷикистону Корея ба рушди муносибатҳои дуҷониба ки фарогири ҳамаи соҳаҳои ҳамкориҳои иқтисодӣ мебошанд баҳои баланд доданд. тарафҳо ба мувофиқа расиданд ки мунтазам чунин ҳамоишҳои соҳибкоронро баргузор менамоянд ва ҷиҳати густариши муносибатҳои мутақобилан судманди тиҷоратию иқтисодӣ, сармоягузорӣ як силсила иқдомҳои ҳадафмандро дар бахшҳои ояндадор аз қабили саноат, тандурустӣ, кишоварзӣ, алоқа, таъсиси корхонаҳои коркарди маҳсулот, содироти хушкмева, сабзавоти тару тоза, бунёди инфраструктури рушди соҳаи туризм, истифодаи пурсамари имкониятҳои минтақаҳои озоди иқтисодӣ, баҳрабардорӣ аз захираҳои бузурги сангҳои қиматбаҳо, металлҳои ранга, ашёи хуми стратегӣ ва дигар неъматҳои моддии Тоҷикистон анҷом медиҳанд. Нуралӣ Сафумиддин, Маъруфи Абдулло,
барои барномаи ахбор. идомаи ахбор. Филиали ширкати саҳомии Innovative Road Solutions Ltd дар ҷумҳурии Тоҷикистон бо мақсади рушди пардохти ғайринақдӣ ҳангоми гузариши воситаҳои нақлиёт аз тариқи плазаҳои толингии филиали ширкат тадбирҳои заруриро амалӣ месозад. Гузариши хабарнигорони мо. филиали ширкати саҳомии Innovative Road Solutions Ltd дар ҷумҳурии Тоҷикистон фаъолияташро ҷиҳати зиёд намудани пардохти ғайринақдӣ ҳангоми гузариши воситаҳои нақлиёт аз тариқи плазаҳои толингии филиали ширкат тавсия бахшид. гузаронидани корҳои фаҳмондадиҳӣ, пешниҳоди кортҳои электронӣ ва зиёд намудани хатсайрҳои экспресс аз корҳое дар робита ба ин масъалаи амалишуда ба ҳисоб мераванд. истифодаи кортҳои электронии филиали ширкат бартариҳои зиёд дорад. аввалан он воситаи хеле мусоиди баҳравар гаштан аз хизматрасониҳои пешниҳоднамудаи филиали ширкат ба ҳисоб меравад. сониян ин омил то андозае ба коҳиш ёфтани пули нақд дар гардиш ки аз лиҳози иқтисодӣ хеле муҳим аст боис мегардад. истифодаи ин намуди хизматрасонӣ ба майлу иродаи шаҳрвандон вобаста буда шахсони воқеӣ ва ҳуқуқӣ метавонанд дар низоми толингии филиали ширкат дар муддати кӯтоҳ суратҳисоби худро кушоянд ва аз имкони пардохти маблағи убури плазаҳо бо роҳи ғайринақдӣ баҳравар шаванд. лозим ба ёдоварист ки кортҳои зикршуда аз ҷониби филиали ширкати саҳомии Innovative Road Solutions Ltd дар ҷумҳурии Тоҷикистон пешниҳод шуда истифодаи он бе иштироки хазинадор ки қаблан тариқи нақдӣ маблағро қабул мекард имконпазир аст. ба доридаи чунин корт кофӣ аст ки корташро ба панели берунаи пардохт ки дар ҷойгоҳи хазинадор насб шудааст наздик барад. таҷҳизоти замонавии насбшуда фавран ба кор даромада маблағи пешбинишударо гирифта роҳ барои гузариши воситаи нақлиёт кушода мешавад. истифодаи чунин кор дар баробари бартариҳои зикршуда ҳамчунин замина фароҳам меорад ки тамбашавии автомобилҳо дар плазаҳои толингӣ умуман аз байн равад, зеро суръати хизматрасонӣ ба маротиб афзуда сифати он беҳбуд меёбад. хотиррасон бояд кард ки кушодани суръатҳисоб ва гирифтани корт осон ва дар муддати кӯтоҳ имконпазир буда шаҳрвандонро мебояд нусхаи шиноснома, нусхаи рақами мушаххаси андозсупоранда, нусхаи шиносномаи техникии автомобил, нусхаи ваколатномаро агар воситаи нақлиёт таҳти соҳибияти дигар шахс бошад пешниҳод намояд. пардохти ғайринақдӣ ба маънои томаш кӯмакрасони беминнати ронандагон аст ба шарте ки моҳияти он дарк гардаду ин раванд дар сатҳи хубу сифати баланд роҳандозӣ шавад. дар мамлакат давоми солҳои соҳибистиқлолӣ барои расидан ба яке аз ҳадафҳои стратегӣ таъмини истиқлолияти энергетикии нерӯгоҳҳои барқи обӣ, зеристгоҳу хатҳои барқӣ бунёд гардида аҳолӣ бо нерӯи барқ доимӣ ва бемаҳдудият таъмин аст. дар баробари таъминоти беҳтари барқ дар шабакаҳои барқии ноҳияҳои ҷабор расулову спитамен нишондиҳандаҳои пардохти маблағи қувваи барқӣ истифодашуда зиёд мешавад. гузориши Равзали Раҳмон ва Илёси Бобоҷон. дар шабакаҳои барқи ноҳияи Ҷаборрасулов нақшаи пардохти маблағи нерӯи барқи истифодашуда дар умум 96.3% иҷро шудааст. муштариони соҳаҳои саноат, кишоварзӣ, соҳибкорӣ бештар нерӯи барқ истифода мебаранд. таъмини доимӣ бо эътимод ва хушсифати нерӯи барқ омили фаъолияти пурсамари ин соҳаҳост. маркази кору хизматрасонии соҳибкори инфиродӣ Бозорбой Ғолибов, коргоҳи дӯзандагӣ, маркази тибби ташхисӣ ва дигар нуқтаҳои хизматрасонӣ бо таъмини доимии қувваи барқ беҳтар фаъолият мекунанд. дар марказ барои истифодаи сарфаҷӯёнии энергия, лампаю таҷҳизоти замонавии каммасраф истифода мешавад. соҳибкорон дарк намуданд ки истифодаи сарфакоронаю пардохти пурраи маблағи нерӯи барқи истифодашуда барои таҳкими ояндаи системаи энергетикии кишвар дар 3 соли минбаъда расидан ба истиқлолияти комили энергетикӣ саҳмгузорӣ мебошад. аз истифодабарандагони нерӯи барқ аҳолӣ дар пардохти қувваи барқи истифодашуда фаъоланд ва муштариён қарзҳои қаблиро низ пӯшондаанд. ҳамкорӣ ва корҳои фаҳмондадиҳии кормандони шабакаҳои барқӣ бо истеъмолкунандагон натиҷа дода фоизи пардохт баланд мешавад, вале ҳолатҳои қоидавайронкунӣ ва риоя накардани талаботи пардохт низ ҷой дорад. пардохти пурраи ҳаққи қувваи барқи истифода бурдашуда барои азнавсозии хатҳои интиқоли барқ ва таҷҳизотҳои барқӣ шароити бештар фароҳам меоварад. дар деҳаи ғӯлакандоз хати барқӣ навсозӣ шуда, дар деҳаи иторчӣ зеристгоҳи барқӣ ба таҷҳизоти пурқуввати 250 кВт-ампер иваз, хати барқи шиддаташ 6 ба 0.4 кВт-ампер ба масофаи 3,5 км аз нав сохта ивази стунпояҳои барқӣ ҷараён дорад ва дар минтақаи ғӯлакандоз аз навсозии хати барқи 10 кВт-ампер ба масофаи 6 км пешбинӣ шудааст. дар ноҳияи Спитамен низ чунин тадбирҳои таъмиру таҳкими иншооту дастгоҳу таҷҳизот ва хатҳои интиқоли барқ ҷараён дорад. сохтмони хати барқ ба шаҳраки навбунёди Спитамен аз чунин корҳои сохтмони иншооти барқӣ мебошад. иҷрои ҳаҷми бештари чунин корҳо аз пардохти ҳаққи нерӯи барқи истифодашуда низ вобаста аст.
дар шабакаҳои барқии ноҳии Спитамин фоизи пардохт дар 6 моҳ ба 94.4% баробар гардида, муштариён нисбат ба давраҳои қаблӣ маблағи қувваи барқи истифодашударо саривақту пурра пардохт менамоянд. дар ҷамоати деҳоти балхобии ноҳияи Муминобод роҳи деҳаи Тибалай баъди таъмири асосӣ мавриди истифода қарор дода шуд. Роҳи деҳаи мазкур дар доираи вусъати тадбирҳои ободонӣ аз ҷониби соҳибкорони маҳаллӣ дар ҳамкорӣ бо мутахассисони соҳа пурра мунфаш гардидааст. идомаи мавзӯъ дар гузориши Саид Ҷафари Маҳмадалӣ ва Хуршеди Нодирхон. дар деҳаи Тебалай ҷамоати деҳоти балхобии ноҳияи Муминобод ки чанд соли охир роҳу пулҳои аҳамияти маҳаллӣ дошта дар ҳолати таъмирталаб қарор дошт, дар доираи вусъати тадбирҳои ободониву созандагӣ бахшида ба истиқболи ҷашни 30-солагии истиқлолияти давлатии Ҷумҳурии Тоҷикистон ва нақша чорабинии солҳои рушди деҳот бо ибтикори мақомоти иҷроии маҳаллии ҳокимияти давлатӣ аз ҷониби соҳибкори маҳаллӣ ҳокимшод Ҷобиров ва ҳашари дастаҷамъонаи сокинон як пули аз офати табиӣ зарардида аз нав барқарор ва дар масофаи қариб 1.5 километр роҳи асосии деҳа пурра мунфаш карда шуд. таъмиру мунфаш кардани роҳи мазкур бо истифода аз техникаи муосири роҳсозӣ ва ҷалби мутахассисони муассисаи давлатии нигаҳдории роҳҳои минтақа сурат гирифта, дар ин давра новаҳои обгузари ду канори роҳ пурра аз нав сохта шуда, пояҳои фарсудаи симчӯбҳо низ бо пояҳои нави оҳану бетонӣ иваз карда шуданд. дар деҳаи Тебалай ҷамоати деҳоти балхобӣ саҳми ин соҳибкори маҳаллӣ дар корҳои ободонӣ ва ҳалли мушкилоти иҷтимоии сокинон назаррас арзёбӣ карда мешавад, зеро бо иқдоми ин шахси ватандӯсту саховатпеша ва ҳашари дастаҷамъонаи аҳолӣ соли қабл дар назди муассисаи таълимии деҳа бинои нави бунгоҳи тиббӣ бунёд гардида, бо кашидани хатти оби нӯшокӣ мушкилоти дастрасӣ ба оби тозаи ошомида низ роҳи ҳалли хешро пайдо намудааст. барои чунин азму талошҳои созанда дар ободӣ ва рушди деҳот, соҳибкори маҳаллӣ ва масъулини муассисаи давлатии нигаҳдории роҳҳои минтақаи Кӯлоb вилояти Хатлон барои ҳамкорӣ дар таъмиру мунфаш кардани роҳи асосии деҳа бо сипосномаи мақомоти иҷроии маҳаллии ҳокимияти давлатӣ қадршиносӣ карда шуд. дар деҳаи Тебалай тибқи нақша бояд рӯзҳои наздик корҳои чароғонкунӣ низ анҷом дода шавад. дар ноҳияи Муминобод чунин корҳои ободонӣ бо дастгирии мақомоти иҷроии маҳаллии ҳокимияти давлатӣ ва соҳибкорони маҳаллӣ дар дигар деҳоти ноҳия низ идома дошта, дар доираи вусъати корҳои созандагӣ аз ҷумла таъмири роҳҳо, сохтмони иншооти соҳаи иҷтимоиву хизматрасонӣ бояд дар давоми 2 соли пешомад вазъи инфраструктураи деҳот бозам беҳтар карда шавад ки ин раванд ба пешрафти вазъи иқтисодиву иҷтимоӣ, беҳтар шудани сатҳу сифати рӯзгори сокинон ва аз ҳама муҳим рушду тараққӣ додани деҳоти кишвар мусоидат хоҳад кард. дар 10 соли охир ба иқтисодиёти Тоҷикистон дар ҳаҷми зиёда 33 миллиард сомонӣ сармояи мустақими хориҷӣ ворид гардидааст ки қисми зиёди он ба рушди соҳаҳои энергетика, алоқа, сохтмон, истихроҷу коркарди канданиҳои фоиданок ва бунёди инфраструктура равона шудааст. бештар кардани ҷалби сармояи хориҷӣ ва рушди бозори коғазҳои қиматнок дар ҷумҳурӣ аз мутахассисони баландихтисос вобастагии зиёд дорад. санаи 14 июл дар муассисаи давлатии вилоятии Кохи Фарҳанги Суғдиёни шаҳри Хуҷанд конфронси ҷумҳуриявӣ таҳти унвони ҷалби сармоя ба рушди иқтисодиёти кишвар ва баланд бардоштани савияи дониши молиявии ҷавонон аз ҷониби ширкати тиҷоративу истеҳсолии Нурсафар дар ҳамкорӣ бо ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон, вазорати молия ва донишгоҳи миллии Тоҷикистон, факултети молия ва қарз баргузор гардид. дар конфронс кормандони ташкилоти идораҳо соҳибкорон иштирок карда дар бораи самти фаъолияти ширкати Нурсафар ва чӣ гуна омода кардани кадрҳои ҷавобгӯ ба бозори меҳнати ҷаҳон маълумот гирифтанд. дар ибтидо барои иштирокчиёни конфронс дастоварди иқтисодии вилояти Суғд тариқи проектор намоиш дода шуд. нафароне ки курси такмили ихтисоси молия ва иқтисодро гирифтанд, минбаъд ҳамчун мутахассисони дараҷаи байналмилалӣ дар самти хариду фурӯши коғазҳои қиматнок фаъолият мебаранд. аллакай 17 нафар шаҳрвандон аз вилояти Суғд курси такмили ихтисоси молия ва иқтисодро хатм карда соҳиби сертификат ва сипосномаҳо гардиданд. барои баромадан аз бомбасти коммуникасионӣ, баромадан аз анамон буҳрони бонкие ки дар Тоҷикистон ҳаст, таъсиси чунин як фаъолияти иштирокчини касбии бозори коғазҳои қиматнок ба ғоят муҳим аст, чунки таъсиси чунин фаъолияти биржа метавонад барои рушди иқтисодиёти миллӣ заминагузор бошад, чунки ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон барои устувор нигоҳ доштани сиёсати пулию қарзӣ ва рушди иқтисодиёти миллӣ таъсиси стратегияҳо, барномаҳои миллӣ ва дигар қонуну дастурамалҳои нав
то имрӯз мавриди истифодаи ҳамагон гардиданд. роҳбари ширкати тиҷоративу истеҳсолии Нур Сафар, роҳбари намояндагии тиҷоратии ҷумҳурии Тоҷикистон дар минтақаҳои Сибири Федератсияи Россия иброз кард, ки ширкат омодааст филиали худро дар вилояти Суғд, шаҳри Хуҷанд таъсис дода, кадрҳои дараҷаи ҷавобгӯ ба бозори меҳнати ҷаҳонро омода кунад. Дар нақша дорем, ки дар вилояти Суғд зиёда дар 18 шаҳру ноҳияи кишвар намояндагои тиҷоратии худро таъсис дода ва баъдан дар ҳар як намояндагии ширкат то 12 нафар мутахассисонро ба кор ҷалб намоем. вақте ки мо мутахассисонро дар сатҳи байналмилалӣ дар курсҳои омӯзишӣ дар вазорати рушд иқтисод ва савдо, вазорати молияи ҷумҳурии Тоҷикистон, биржаи фонди осиёи марказӣ, бонки ришди осиёӣ ва бонки ҷаҳонӣ тайёр мекунем, баъди зиёда аз 200 нафарро гузаштани курсҳое ки дар ширкатҳои болои зикр кардам, 100 нафари дигарро равон мекунем ба хориҷи кишвар барои курси такмили ихтисос ва аз худ намудани таҷрибаи бои шарикони рушд, яъне ки он шариконе ки бо мо ҳамкорӣ мекунанд ва дар 10 давлати дунё хонанда мутахассисони сатҳи дараҷаи байналмилалӣ бо забонҳои хориҷӣ. дар фарҷоми конфронс иштирокчиён доир ба фаъолияти ширкати Нурсафар савол дода посух гирифтанд. барномаи ахборро идома медиҳем. ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон бо мақсади рушди соҳаи картошкапарварӣ дар ноҳияи Рашт барномаҳои зиёдеро амалӣ менамояд. соли равон бо мақсади амалӣ шудани ҳадафҳои пешбинишуда майдони киштии картошка ба 1310 гектар расонда шуд, ки нисбат ба соли гузашта 110 гектар зиёд мебошад. гузориши Идигули Маҳмуд. рушди соҳаи кишоварзӣ ба хусус картошкакорӣ дар ноҳияҳои Кӯҳистон дар таъмини бозорҳои кишварамон бо маҳсулоти худӣ нақши арзанда дорад. ин аст ки ҳамасола хоҷагиҳои картошкакор бо тухмиҳои хусифат таъмин карда мешаванд, то бадин васила масоҳати картошка ва истеҳсоли он зиёд карда шавад. агар соли гузашта майдони кишти картошкаи хоҷагиҳои кишоварзии ноҳияи Рашт 1200 гектарро ташкил карда бошад, пас ин рақам дар соли ҷорӣ боз ҳам бештар шудааст. имсол мо бо тавсияи вазорати кишоварзии ҷумҳурии Тоҷикистон ва академияи илмҳои кишоварзии ҷумҳурии Тоҷикистон 4 намуди картошкаро дар мавзеъҳои гуногуни ноҳия киш намудем. аз ҷумла картошкаи Алади, Тоҷикистон, Канаск 1 ва удачаро киш кардем, ки то имрӯз нашнамо дар киштзорҳо хуб рафта истодааст ва боварӣ дорем, ки аз ҳар як гектаре ки мо киш кардагим зода 300 центнерӣ истеҳсол мекунем. масоҳати кишти картошка асосан дар ҳудуди ҷамоати деҳоти Ҳиҷборак, Аскалон, Тагоба, Оби Меҳнат ва Ясман то 300 центнериро аз ҳар як гектар ташкил медиҳад. зеро иқлими ин маҳал барои ҳосилнокӣ ба сифати картошка хеле ҳам мусоид мебошад. ин аст ки бо тавсияи олимони соҳаи кишоварзӣ дар минтақаҳои зикр гардида тухмиҳои хусифат кошта мешавад, то деҳқонон тавонанд ҳосили фаровони картошка истеҳсол кунанд. даромаднокии картошка, масалан мо агар дар як гектар картошка 18 000 то 20 000 хараҷот намоем, дар вақти ҳосил аз 300 центнерӣ гирифтан аз як гектар мо 60 000 сомонӣ ба даст меорем, ки аз ин хараҷотош ина 18 000 минус кунем 42 000 сомонӣ фоидаи соф ба даст меорад. дар ноҳияи Рашт 18 адад канал мавҷуд буда, ҳамасола дар мавсими обёрӣ масоҳати 3500 гектар заминҳои кишаванда бояд бо об пурра таъмин карда шавад. аммо аз сабаби таъмирталаб будани каналҳо ҳамагӣ 1500 гектар замин обёрӣ мешаваду халос. ба ҷо овардани қоидаҳои агротехникӣ ва нигоҳубини қитъаҳои картошказор аз меҳнати пурмаҳсули деҳқонон шаҳодат медиҳад, ки соли ҷорӣ ҳосили фаровони маҳсулоти кишоварзӣ истеҳсол хоҳанд кард. Идигули Маҳмуд, Додарҷони Мирзозода, барои барномаи ахбор аз ноҳияи Рашт. вилояти Хатлон истеҳсолкунандаи асосии маҳсулоти полезӣ дар Тоҷикистон маҳсуб ёфта, ҳамасола кишоварзон беш аз 300 000 тонна тарбузу харбуза ҷамъоварӣ ва ба бозори истеъмолӣ пешниҳод менамоянд. соли равон хоҷагидорон дар масоҳати 12453 гектар полезӣ кишт карданд, ки нисбат ба соли гузашта қариб 15000 гектар зиёд мебошад. гузориши Абдурозиқи Азиз. полезӣ ҳамчун анвои ғизоии ширин дар бештари ноҳияҳои вилояти Хатлон кишту парвариш карда мешавад. кишоварзони вилоят
خودرو در استحصال تربوز و خربوزه شیرین موفق می‌دانند، زیرا محصول دستان آنها فراوانی بازارهای داخل جمهوری را تأمین می‌کند. چون محیط ولایت ختلان حرارت نسبتاً بلند دارد، نیمه دوم ماه اپریل الکی در بعضی ناحیه‌ها پالزی پخته می‌رسد. کشاورزان ولایت ختلان سال 2019 در میدان 12453 گکتار موافق معلومات‌های 4 کشاورز که به حالت یکم ایول جنبست کرده است، در میدان 12453 گکتار پالزی‌ها کشت نمودند. پالزی بیشتر در ناحیه‌های جیهون، پنج، شهریتوس، قبادیان، ناحیه به نام ناصر خسرو، کوشانیان، وخش، ناحیه به نام جلال‌الدین بلخی، یاوان و ناحیه به نام عبدالرحمن جامی استحصال کرده می شود. دهقانان در این سمت تجربه سابقه دارند و بیشتر از 10 نماد تربوز و خربوزه را پرورش و استحصال می کنند. در کشت تکراری امسال باید در میدان 4467 گکتار در همه بخش‌های هم در بخش جمعیتی و خواجگی دهقانی و هم در بخش اهالی باید کشت نمودند. و تا به امروز اگر در بخش خواجگی دهقانی اگر ما به رقم ها نظر کنیم، اگر نزدیک 3120 گکتار پالزی کشت کرده شده است. محصولات شیرین برای ساکنان ولایت کافی بوده، از همین خاطر قسمی از آن را صادرات می‌کنند. با سنه دهم ایول سال 2019 از منطقه 273,000 تن محصولات گوناگون صادرات شده است و به قید گرفته شده است که از این 44,000 تن آن محصولات پالزی می‌باشند. در هر صورت خوب است که محصولات فراوان است. در شورای بین المللی دوشنبه بختر انواع غذایی با نرخ‌های دسترس پیشکش ساکنان و مهمانان گردانیده می‌شود. در همکاری با عالمان ساحه کشاورزی نوع‌های به محیط گرمی تاب‌آور استحصال می‌شود و هم محصولات شیرینی از جهت اکولوژی تازه و بی‌ضرر استحصال شده در شرایط اعضای فعال سازمان عمومی جهانی سودا بودن جمهوری تاجیکستان می‌تواند که رقابتناک و معرفی‌گری کشور تاجیکستان باشد. тадбирҳои амалинамудаи ҳукумати ҷумҳурии тоҷикистон дар мавриди истифодаи оқилонаи замин ва аз ҳар як қитъаи он гирифтани дусти ҳосил боиси беҳдошти рӯзгори хоҷагидорон ва ғановати бозори дохиливу таҳкими иқтидори содиротӣ мегардад. гузориши хабарнигорони мо аз вилояти суғд. ҳадафи асосии ислоҳоти соҳаи кишоварзӣ баландбардоштани ҳосилнокӣ, афзун намудани истеҳсоли маҳсулоти ниёзи мардум, ҳавасмандии деҳқон асту варзгарони ҷамоати деҳоти овчихалача дар кишту парвариши сабзавот бахусус помидор намунаанд. дар ин мавзеи ноҳия парвариши нави алоҳида маъмул аст. ин нави помидор ба обу хоку иқлими минтақа мутобиқ буда дар асоси риояи талаботу меъёрҳои агротехникӣ, гузаронидани корҳои биологӣ ва мубориза бо ҳашаротҳои зараррасон ҳосили дилхоҳ рӯёнида имрӯз ҷамъоварӣ менамоянд. метр мешавад. як нихоли помидор то 40-45 дона помидор мекунад. то 1,5 кило мешавад як вазнаш. ҳамин январ сар мекунем, моҳи март ба оварда наминҷа бешнонем. ҳамин нави помидор шароити мо мутобиқ. дигар ҷоҳо мумкин салқини мехоҳад, барои кӯ наздик обо мо хунук, оби кӯдак, оби тоза. برای همین و اینجا به حرکتش ناوه. از روی اطلاع دهقانان نهال پمیدور تا ماه سپتامبر حاصل می‌دهد. بعد تقسیم سهم دهقانان برابر زراعت مهم تکنیکی انواع زراعت، سبزیجات و پالزی، قلمفر و بلغاری و سرپیاز کشت نموده درآمد می‌گیرند. برای که افت بلند نباشند که گرد نفروندن کشال نشده. یعنی مکه کردیم نشده. هم حاصل مکه می‌گیرید تخمی، هم پمیدور می‌گیرید. هم مکه دیگه که برای من هر خیلی کچلیان گفتم بارم میبارد بارم حرف کچلیان میبارد همین نگاه میدارد همین امروز ببینه حاصل متعیو چین داشتیم نرخی بازارم گنده نیه محض برزگران جماعت و دهات ناحیه باباجان غفورов اونجی و زرزمین اوشخلچه و خستیورز در تامین بازارهای شهرهای صنعتی خوجند و بوستان و گلستان با محصولات نیاز مردم و تنظیم نرخ و نوا سهمی مهم دارند. ҳифзи ҳуқуқи истеъмолкунанда ва нигоҳдории солимии ҷомеа дар мадди назар, вале мутаассифона то ҳол ҳастанд нафароне ки дидаву дониста даст ба амалҳое мезананд ки ба истеъмолкунандагон паёмадҳои манфӣ ба бор меорад. махсусан дар фасли тобистон ки ҳаво бениҳоят гарм аст, барои нигоҳдории маҳсулоти зудвайроншаванда бояд аҳамияти махсус зоҳир карда шавад. гузориши бобокалон аминзода. ҳифзи ҳуқуқи истеъмолкунанда ва нигоҳдории солимии ҷомеа дар ҳамин замина ҳукумати ҷумҳурии тоҷикистон
тадбирҳои заруриро амалӣ намуда бо мақсади коҳиши воридоти маҳсулоти пастсифат ва пешниҳоди маҳсулоте ки ҷавобгӯ ба талаботи регламенти стандарт аст амалӣ карда мешавад. Вале мутаассифона то ҳол ҳастанд нафароне ки дидаву дониста даст ба амалҳое мезананд ки ба истеъмолкунандагон паёмадҳои манфӣ ба бор меорад. махсусан дар фасли тобистон ки ҳаво бениҳоят гарм аст, барои нигоҳдории маҳсулоти зудвайроншаванда бояд аҳамияти махсус зоҳир карда шавад. маҳсулоти гӯштиву ширӣ аз ҷумлаи чунин маҳсулот ба ҳисоб рафта нигоҳубин ва нигоҳдошти махсусро талаб менамоянд. масъалаи дигаре ки боиси нигаронист ин пешниҳоди маҳсулоти хӯроквории тезтайёр дар назди бозору марказҳои хизматрасонӣ мебошад. тарзи пешниҳоди дуғоб ва ё дигар нӯшокии ташнашикан дар зарфҳои пластикӣ нигоҳдорӣ мешаванд, дар ҳоле ки гармии ҳаво наздики 40 дараҷа ва ё аз он зиёдтарро ташкил медиҳад. ин маҳсулот зуд вайрон мешавад. истифодаи чунин маҳсулот албатта ба зарари истеъмолкунанда мебошад. риоя нагардидани шароити нигаҳдории маҳсулотҳо хусусан дар мавсими гармо ба муомилот баровардани маҳсулотҳои моҳлати истеъмолияшон гузашта метавонанд боиси бемориҳои гуногуни сироятӣ гарданд. агар он нафаре ки ин хизматрасониро пешниҳод мекунад дар хусуси солимии ҷомеа андеша намекунад, пас худи истеъмолкунандаро мебояд дар ин самт пешқадам бошад ва аз чунин хизматрасониҳои ғайристандартӣ истифода накунад. ҳамзамон ба истеъмолкунандагон тавсия медиҳем ки худ маҳсулотҳоро бевосита аз ҷойҳои муқаррар, яъне ки аз мағозаҳое ки бо воситаҳои техникӣ, хусусан бо воситаҳои хунуки нигаҳдоранда вобаста ба номгӯи маҳсулотҳо ки истеҳсолкунандагон шароити нигаҳдориро муайян карданд, харидорӣ намоянд. харидорӣ аз ҷойҳои муайян бо риояи талаботҳои шароити нигаҳдорӣ, кафолати бехатарӣ ва ҳифзи солимии худ ва аҳли оилаашонро метавонанд таъмин намоянд. аз ин ро моро мебояд ба солимии худ аҳамияти хос диҳем ва аз чунин хизматрасониҳо ки дар сатҳи пасти санитариву эпидемиологӣ пешниҳод мегардад худдорӣ намоем. Бобукон Аминзода, Бобоалӣ Тағозода, Фирӯзи Мусо, Ахбор. дар ноҳияи Файзобод 4 муассисаи томактабӣ амал мекунад ки ин барои пурра фарогирифтани кӯдакон ба таълиму тарбияи томактабӣ кифоя нест. дар деҳаи мулотуғмаи ҷамоати деҳоти ҷавонони ноҳия маркази инкишофи кӯдак баъди таъмиру навсозӣ ба истифода дода шуд. Нуриддини Қурбон аз ноҳияи Файзобод гузориш медиҳад. маркази инкишофи кӯдак баъди таъмиру навсозӣ дар заминаи бинои маркази саломатии деҳаи мулотуғмаи ҷамоати деҳоти ҷавонони ноҳияи Файзобод ташкил карда шуд. сокинон таъкид медоранд ки дар ин деҳа то имрӯз чунин муассисаи томактабӣ мавҷуд набуд. бинои маркази инкишофи кӯдак бо маблағгузории мақомоти иҷроияи ҳокимияти давлатӣ ва асосан бо саҳми сокинони деҳа таъмиру навсозӣ карда шуда ба истифода супурда шуд. инҷо маркази инкишофи кӯдак дар ин деҳаи мулотуғма таъсис дода шуд ки дар инҷо кӯдаконро барои замина гузоштан бар мактаб, яъне тайёр шудан бар мактабҳои миёна тайёр менамоянд. албатта ин кори модаронро бисёр сабук намуд дар оянда, яъне ки инкишофи кӯдакон бисёр як зеҳнии кӯдакон баланд бардошта мешавад. дар маркази инкишофи кӯдак барои наврасон шароити мусоиди таълиму тарбия фароҳам оварда шудааст. дар деҳот ташкил кардани чунин марказҳо имконият фароҳам меорад ки кӯдакон ба муассисаҳои томактабӣ фаро гирифта шаванд ва рушди инкишофи зеҳнии онҳо таъмин гардад. ҳоло дар муассисаҳои томактабии марказ ва деҳоти ноҳияи Файзобод дар фасли тобистон барои инкишофи зеҳнии кӯдакон маҳфилҳои гуногун ташкил карда шудааст. мураббиён ҳамарӯза ба кӯдакон тарзи навишт, шинохти ҳарфҳоро меомӯзонанд. ҳоло ки фасли тобистон аст, фасли солимгардонӣ мебошад ва бачаҳо дар таътили тобистон бештар ба обозӣ, бозиҳои шавқовари офарин, суробсозӣ, шеъру сурудхонӣ дар ҳамин роҳия таълиму тарбия дода мешаванд. кормандони соҳа таъкид медоранд ки зинаи аввали таҳсил аз боғча оғоз мегардад ва ин имконият фароҳам меорад ки кӯдакон ба хондан бештар ҳавас пайдо намоянд. ташкил кардани маҳфилҳои гуногун дар муассисаҳои томактабӣ барои баландбардоштани шавқу ҳаваси кӯдакон ба омӯзиш заминаи муҳим мегузорад. Нуриддини Қурбон, Убайдуллои Сайвалӣ аз ноҳияи Файзобод барои барномаи Ахбор. имрӯзҳо дар истироҳатгоҳҳои берун аз шаҳрӣ ва назди мактабӣ мавсими ҷалби хонандагони муассисаҳои таҳсилоти миёнаи умумӣ ба таътили тобистона идома дорад. фаъолияти чунин истироҳатгоҳҳо то куҷо ба талаботи санитарию эпидемиология ҷавобгӯ аст ва хонандагон дар кадом шароит ба истироҳату фароғат фаро гирифта мешаванд. хабарнигорони мо дар ин хусус гузориш омода намуданд.
дар доираи сиёсати иҷтимоии давлату ҳукумати мамлакат ҷиҳати ба истироҳату фароғат фаро гирифтани кӯдакону наврасон дар фасли тобистон баргузории чорабинии тарбиявию таълимӣ, солимгардонии истироҳатӣ дар истироҳатгоҳҳои берун аз шаҳрӣ ва дохили мактабӣ шаҳру ноҳияҳои мамлакат дар асоси қарори ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон таҳти рақами 103 аз 1 марти соли 2019 дар бораи ташкили истироҳати тобистонаи кӯдакон ва наврасон дар соли 2019 то имрӯз корҳои назаррасе ба анҷом расонида шуда барномаҳои мухталифи фароғатӣ қабул ва татбиқ гардиданд. имрӯзҳо ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон бисёртар мақсади асосии худро равона сохтааст бар он ки кӯдакони камбизоат аз оилаҳои камбизоат, кӯдакон аз мактаби интернатҳо бисёртар дар истироҳатгоҳ фаро гирифта шаванд ва истироҳатгоҳи мо низ чунин аст ки бисёр кӯдакон аз ҳамин оилаҳои камбизоат ва мактаби интернатҳо омада истироҳат мекунанд. дар чӣ гуна шароит истироҳаткунандагон ба фароғат фаро гирифта шуданд ва вазъи санитарии ин истироҳатгоҳҳои кӯдакона дар кадом шароит қарор доранд. имрӯз намояндагони сарраёсати назорати давлатии санитарию эпидемиологӣ аз истироҳатгоҳҳои берун аз шаҳрӣ дар ҳудуди шаҳрҳои ҳисору турсунзода дидан намуда корҳои тарғиботиву фаҳмондадиҳиро ба роҳ мондааст. чунин корҳои фаҳмондадиҳиро дар лагерҳои берун аз шаҳрӣ ширкати шаҳри турсунзода ва чангоби шаҳри ҳисор баргузор намуданд. маълум гардид ки дар ин истироҳатгоҳҳои кӯдаконаи берун аз шаҳрӣ шароитҳо барои кӯдакон муҳайё гардида ба гуфтаи мутахассисони сарраёсати назорати давлатии санитарию эпидемиологӣ на он қадар нигаронкунанда аст. вазъи бедошти вазъияти фароғатгоҳи ширкент бо тамоми шароитҳои замонавӣ ҷиҳозонида шудааст ки кӯдакон метавонанд ки дар фароғатгоҳи мо аз майдонҳои варзишӣ, футбол, волейбол, ҳавзи обозӣ, амфитеатр ва дигар барномаҳои худро гузаронанд. барои баъзе камбудиҳои ҷойдошта ба масъулин ва роҳбарони истироҳатгоҳҳои кӯдакона маслиҳатҳои муфид дода шуд. ин баъд низ аз ҷониби сарраёсат барои пешгирии бемориҳои гуногун на балки дар истироҳатгоҳҳо балки дар байни аҳолӣ чунин корҳои тарғиботию ташвиқотӣ низ ба роҳ монда мешавад. аҳлиддин нурулло саъдулло ятимзода барои барномаи ахбор. моҳи июл дар тамоми қаламрави ҷумҳурии Тоҷикистон ҳавои аз меъёр зиёд гарм ба қайд гирифта шуд. аз ҷумла дар ноҳияи Зафарободи вилояти Суғ низ ҳарорати баланди ҳаво ҳукмрон буда, сокинон алалхусус ҷавонону наврасон дар оби сарди ду канали калони ноҳия обозӣ менамоянд. гузориши Мазбут Бобозода аз ноҳияи Зафаробод. طبق پیشگویی کارمندان مؤسسه دولتی آب و هواسنجی جمهوری تاجیکستان تا آخر ماه ایول در قلمرو مملکت هوای از معیار گرم و خشک باقی میماند. از جمله در ناحیه ظفرآباد ولایت سوغ گرمی طاقت فرسا به مشاهده رسیده. نورسان جوانان بیشتر کوشش در نهر و کانالها آبازی کردن را در دل میپرورند. در ناحیه دو کانال کلان مگسترالی با نامهای TM1 و TM2 جاری است که توسط 5 تجهیزات مقتدر آبکشی از دریای پرشور سیر آب کشیده با درازی زیاد از 60 کیلومتر تا شهری دوسی جماعت دهات روشن майдонҳои пахтазору полизӣ, юнишхӯ хурук сабзи чорво ва боғу пиёзро шодоб мегардонанд. оби каналҳо ба назар орому камҳаракат менамоянд, вале маҷрои зери каналҳо тезитун ҷорӣ шуда ба ҳаёти наврасону ҷавонон хатари маргзо доранд. бояд гуфт ки имрӯз теъдоди ҷавонон дар ноҳия 32900 нафарро ташкил медиҳад. ба хотири эмин нигоҳ доштани ҳаёти сокинони ноҳия аз ҷумла бачагони наврасон ва ҷавонони аз нозукиҳои обозӣ бехабар با دستگیری مقامات محلی حاکمیت دولتی ناحیه و بخش جوانان و ورزش سلسله چاره‌بین‌های ترغیباتی تشویقاتی روی کار آمده است. در این همایش‌ها از عاقبت‌های ناخوش آبازی در کانال‌ها و جانباختن نورسان جوانان یادآور گردیده در ورزشگاه و تالارهای ورزشی و یگانه حوض آبازی مجهز با همه تجهیزات‌های شناوری و آبازی و مشق و تمرین و آب‌وتاب بدن شغل ورزیدن آنها را تلقی می‌سازند. زیرا در این مؤسسه‌های ورزشی معاصر با دستگیری صاحبکاران با ننگ و ناموس و اهالی خیرخواه بنیاد و ترمیم گردیده همه شرایط‌ها مهیا است. باید به پیشگیری حادثه‌های ناخوش، غرقشوی در کانال‌ها، جویبارها نقشه چاره‌بینی ترتیب داده شده است که به واسطه همه روز جوانان ناحیه از روی 10 نمود ورزش برای آب و تاب دادن بدن در تالارها و میدانچه ورزشی مشق ورزی میکنند. در واقع جوانان نورسان ناحیه ظفرآباد در این روزهای گرم و طاقت فرسای تابستان توفیل تشکیل بازی‌های گوناگون ورزشی، مشغول شدن به مشق و تمرین و آب و تاب بدن از کنار دو کانال مگسترالی دور رفته آبازی را تنها در حوض مجهز با همین اینفراستراکچورها ادامه می‌دهند. مضبوط بابازاده از ناحیه ظفرآباد ولایت سوغ برای برنامه اخبار. بیننده‌های گرامی، این بود نشر مفصل برنامه اطلاعاتی اخبار. با شما زندگی آباد و آسایش‌تر را تمنا می‌کنیم. با برنامه‌های تلویزیون تاجیکستان بمانید.